ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Айни замон дар чойхонаи ноҳияи Рӯдаки қарор дорем. Аз ин тараф Ленинград ва роҳ ба сӯи мост 46 микрорайони шаҳри Душанбе ва аз ин тараф бошад роҳ ба сӯи маркази ноҳияи Рӯдакӣ. Дар инҷо чӣ хеле мебинед? Мағозаҳо ва мағозаи Сабрина. Дар инҷо бошад нуқтаи фурӯши сӯзишворӣ. Хонаи фурӯши имрӯз замон дар ман ҳамин минтақа ҷойгир аст, ҳамин кӯча. Бисёр бад гап намезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва худи ҳавлии фурӯшӣ ворид мешавем. Ҳавлии фурӯши имрӯз замон иборат аз 4 сотиқ замин, бинои дуошонага ва 6 дар хона мебошад. Набормона ҳатман то охира тамошо кунед. Баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Марҳамат, шурӯъ мекунем. Дар инҷо боғ, фишори об баланд аст. хона бо барқ ва об таъмин мебошад. Барои об 1 тоннага бочкаам ҳаст. Марҳамат дӯстони азиз, ман ҳамин гуна ҳавлии зебо ворид мешавем ба даруни бино. Дар инҷо коридор ва якум ҳуҷраи истихоматӣ, ҳаммом, дуюм ҳуҷра, сеюм ҳуҷра ва дар дуюм ошона боз 3 ҳуҷраи дигар аст. мегузарем ба ҳаммом. дар инҷо дуюм ҳуҷра. дар инҷо чӣ хеле мебинед, дари алоҳида аз берун ҳаст, як ҷои мешиштагӣ, ҳамчун ҳуҷраи истихоматиам қабул карда мешавад. ва инҷо бошад сеюм ҳуҷраи истихоматӣ, ҳуҷраи хоб. чӣ хеле ки дидед, ҳама ҳуҷраҳои хона таъмир доранд. дар таги зинапоя чӣ хеле ки мебинед, боз шкаф кардагианд. мебурем ба дуюм ошона. дар инҷо дуюм ошона, чорум ҳуҷраи истихоматӣ, ҳаммом, панҷум ҳуҷра ва шашум ҳуҷра. дар инҷо чӣ хеле ки мебинед, як ҷои холӣ, ҷои мешитагӣ мебошад, ҳамчун ҳуҷраи истихоматӣ қабул карда мешавад. ин бошад панҷум ҳуҷраи истихоматӣ. ин қафои ҳавлӣ мебошад дӯстони азиз, бочка 1 тоннагаи об. мегузарем ба охирон ҳуҷра. охирон яъне шашум ҳуҷраи истихоматӣ. ҳавлӣ дар умум иборат аз 4 сотиқ замин ва 6 дар хона мебошад. нархи ҳавлӣ бошад 715 000 сомонӣ. боз савдо мешавад, фавран, срочно фурӯхта мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳои Россия WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳои Россия WhatsApp доранд. ин қафои ҳавлӣ мебошад, замини холӣ ҳаст. дар инҷо ошхона, дар болои ошхона як ҳуҷра ёрирасон ва ин бошад оғилхона. 4 сотиқ замин ва 6 дар хона дар чойхона ноҳияи Рӯдакӣ бо барқ ва об таъмин мебошад. барои маълумотҳои бештар ба рақамҳои соҳиби хона занг зада пурсон шавед. ҳавлии хуб мебошад, бинои дуошонага. марҳамат дӯстони азиз, срочно фурӯхта мешавад ва нархи хона боз савдо мешавад ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp биён ки имо муроҷиат кунед. ҳавлии зебо, ҳавлии хуб мебошад. марҳамат. то боздид, барори кор. худо нигаҳбон.